рӯзтон бахайр, дӯстони азиз, умедворам шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатии хоҳон ҳастам. имрӯз шанбе ҳаст, 14 июн. $100 баробар шид ба 1018 сомонӣ. шояд шумо бигем ки рӯзи шанбе курс иваз намешавад. Дурӯғай не, дурӯғ нестай, ростай, барое ки ҳарчи хоҳем мо худмон мекунем ку дар дасти худмонай. 100 евро баробар ба 1183 сомонӣ. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш дар видеоятан лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед, гарчанде ки чиликотон дард намкунад. Ва медонам ки чиликотон дард намекунад. Парвардигор дарда набинед. Ва 1000 рубл бо курси имрӯза баробар шид ба 128 сомону 60 дирам. дӯстони азиз, хабар гирифта шид аз Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон. интизори боло шудани курси рубл ҳастем. Салом дӯстон, санҷиши шиносномаи хориҷӣ, яъне ки загранпаспорт барои шумо мушкил шудааст ва шумо наметавонед дар куҷо чӣ тавр бисанҷед. ва мо пеши роҳи ин мушкилии шуморо гирифтем. Шумо акнун метавонед дар хона нишаста паспортҳои худро бисанҷед ва ҷавоби дурустро бигиред. танҳо бо тариқи ватсап ба ин бародар суҳбат кунед. ин бародар бар шумо чизе гуфт ҳамон корро бикунед. албатта ҷавоби пурра ва аниқ ба шумо равон мекунанд. ва имрӯзҳо ҳамаи корро ройгон намешавад кард, яъне ки инҳо ҳаққи корияшонро низ мегиранд. ба шумо барори кор.